салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаед, фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз мехоҳем бо шумо як мавзӯи бениҳоят ҷолибро хотиррасон шавем ва ман мехоҳам барои шумо имрӯз дар мавзӯи фарқияти нархҳои маҳсулоти мағоза аз Фаберлика нишон диҳам ки дар мағоза маҳсулот чӣ қадар нарх меистад ва дар Фаберлик чӣ қадар нарх меистад. Ман дар ин ҷо ягон мисол ният надорам, ягон хоҳиш надорам ки ягон ширкати дигара, ягон фирмаи дигара мақсад маҳсулотошо паст занам ё ин ки гӯям ки масалан вай қимат аст, вай ин хел аст, он хел аст. Просто ин омӯзиша барои чӣ ман ташкил кардам? Барои он ки бисёри одаморо ҳангоме ки консултантҳои нави мо ба бизнес даъват мекунанд ва ё ҳамин хел мегӯянд ки акай Фирӯз мо даъват мекунем ва ё гап мезананд ки Фаберлик да маҳсулотҳо қиматай. Барои ҳамин ман мехоҳам ҳамин хел якта контракт абзор кунанд, бинем ки маҳсулот дар мағоза қиматтар ё ин ки дар Фаберлик, ва одамо вақте ки ҳамин чиза диданд метавонанд ки дар одамо фаҳм монанд, хуб нишон диҳанд то ин ки боваришон зиёд шавад. Ва дигар одамоне ки то ҳол дар Фаберлик аъзо шидагӣ нестанд, шумо метавонед ки ина рақамҳо нависагӣ дар слайд, рақамҳои WhatsApp-мон муроҷиат кунед, шуморо аъзо мекунем, ҳамкорӣ мекунем ва кортона сар мекунед, пешравӣ мекунед, иншоаллоҳ ки соҳиб даромадҳои калонам мешавед. Хоб, инак шурӯъ мекунем. Тайёр ҳастед дӯстони азиз? Биёед мебинем. Аз як чизи оддӣ шурӯъ мекунем. Аз хамираи дандоншӯӣ, зубная паста мегӯянд. Бинед дӯстони азиз, агар дар супермаркет бинед шумо зубная пастаи оддира, нархаш 25 сомону 90 дирам, аммо дар Фаберлик бинед зубная паста аз 11 сомон сар мешавад, қиматаш 21 сомон. хоб, далши мерем. хокаи либосшӯӣ, парашок, бинед дар мағоза ана ҳамин 3 килограммаҳо хокаҳо 74 сомон, 71 сомон. Аммо дар Фаберлик хокае ки 800 грамм аст ва ҷавоби 3 килограмма медиҳад, ози поёнтар да мефаҳмонам барои чӣ. Нархи қиматаш бо аксия мешавад, аз ида арзон мешавад, 54 сомону 70 дирам. Ана бинед, барои чӣ амин хокаи либосшӯии Фаберлик 800 грамм аст, ҷавоби 3 килограмма медиҳад? Барои ки ин хока консентрированӣ аст. Яъне консентрированӣ чӣ маъне дорад? Шумораи камаш ҳаҷми бисёда эффекти калон метиҳад. Мақсад шумо камакак як пошукчаак медозед дар либосотон, вай хаф намекунад, лекин чи эффекти зур метиҳад, либосоро зур тоза мекунад, мешӯяд. Бисёр одамое ки аввал харидорӣ мекарданд ва ё боварӣ надоштанд, вақте ки рафтан як бор истифода бурдан, омадан раҳмат гуфтанд, меган дар ҳақиқат эффекти зур медода шумораи камаш. Баъдан боз як чиз дига мехоҳам хотиррасон кунам ки ҳамин хокаҳои либосшӯии Фаберлик дар таркибашон фосфат надоранд. Фосфат як барои одамое ки намедонанд, як моддаи химиявӣ аст ки хеле парашокҳои оддие ки шумо аз мағоза мехаред ва ё доранд дар таркибашон, ин фосфат моддаи химиявӣ аст ки дар пӯсти инсон зарар мерасонад. Ва ҳангоме ки ба хокаи либосшӯии оддӣ шумо либосатонро мешӯед, вай аз ана ҳамин фосфат ки дар таркиби хокаи либосшӯии оддӣ ҳаст, вай аз ана ҳамин либоси шумо то бо охир аз таркибаш намебарояд. Ва ҳангоме ки шумо либосро мешӯед, қоқ мекунед, гирифта истифода мебаред, вай фосфат дар таркиби ҳамин либоси шумо мондагӣ ва аз либоси шумо ба пӯсти шумо меравад, ба касалиҳои пӯст, ба касалиҳои хун оварда мерасонад ва шумо метавонед ки ба бемориҳои зиёд дучор шавед. Аммо Фаберлик маҳсулотош гигиенически, экологически тоза ҳастанд, табобатӣ ҳастанд ва дар саломатии инсон агар фоида ҳам нарасонанд, зарар намерасонанд. Ин буд парашок. Биёед далши мерем дӯстони азиз. Бинед, дар мағозаи оддӣ агар шумо бинед, ина супермаркетда маҳсулотҳо барои шустани дегу табақ, фери мегӯед, чимо намедонам, средства мегӯед. Бинед, дар Фаберлик ҳамин маҳсулотҳо қимат 21 сомону 10 дирам меистад, аммо дар мағозаву бозору супермаркет бинед арзонаш 11.90 то 25 сомону 50 дирам. Барои чи қиматаш 25 сомон то 46 сомона? Барои ки ва ё бо литршон зиёдтаракай. Лекин мо аз шумо дар чизи хуба мефаҳмонам. Фаберлик як хубӣ дорад. Чӣ хубӣ дорад ки ҳамин средствое ки шумо дидесед 21 сомон, ана ҳамин средствара
шумо метавонед ки ҳамин як таша 4 та кунед. Барои чӣ? Барое ки ҳамин як қутии ҳамин инам консентрированияст, яъне ҳаҷми камаш эффекти калон метиҳад. Як қутиша метавонед ки шумо дар як ҳамин чӣ мегӯянд бочкаи 5 литра резед ва бо об ардалаш кунед ва истифода баред. Экономиш неаст, якташ бениҳоят зиёд мебарад. Агар шумо якта оддира гиред дар ин мағоза 1190 ва ҳамина шумо агар зарби 4 кунед мешавад қариб 40 чанд сомон. Лекин айфаберлик ана ҳамин средстваро шумо зарби 4 мекунед, яъне ба 4 тақсим мекунед 21 сомон. қариб 2.5-3 баротиба нархаш арзонтар мешавад дӯстони азиз. Хуб, дарш мерем маҳсулотҳо барои тозагии ҳоҷатхона, туалет. Дар мағоза 28 сомону 90 дирам, 32 сомону 50 дирам. Дар Фаберлик бошад 22 сомону 60 дирам. маҳсулотҳои ултра кондитсионер. Иҷра мо арзона нагирифтем, қимата гирифтем аз экологический сериямон ҳонгном Greenly 25 сомону 10 дирам қиматаш. Аммо дар мағоза бинед ултра кондитсионер арзонаш 38 сомону 90 дирам. Хуб, краска барои мӯи сар дар мағоза ай 32 сомону 90 дирам сар мешавад то 45 сомону 90 дирам. Дар Фаберлик қиматаш 28 сомону 80 дирам. Боз ҳаст 25 сомону 60 дирам. Хуб, пас аз ин освежителро биё мебинем дӯстони азиз. Дар Фаберлик освежител воздух, яъне хушбӯйкунандаи ҳавои хона, намедонам даруни мошин, дигар ҷо. Дар Фаберлик 14 сомону 40 дирам, дар мағозаву бозор аз 19 сомону 90 дирам сар мешавад. Жидкая мила барои шустани даст, масалан барои кухни, дар мағоза 38 сомон, 28 сомон, дар Фаберлик 14 сомон. Шампун, бинед, шампун дар мағоза 24 сомон, яъне аз 24 сомон сар мешавад то 41 сомону 90 дирам. Аммо дар Фаберлик шампуни арзонаш иҷа намондем. Шампун сар мешавад дар Фаберлик ай 12 сомон. аз 12 сомон сар мешавад. Бинед, бо иҷа дар мо қиматша намондем. Қиматош ҳам ҳастай то 50 сомон то 60 сомон ҳастай, то ина мисол 25 сомону 60 дирам. Лекин ман мехоҳам барои шумо гап занам ки эффекте ки ҳамин шампунҳои Фаберлик метиҳад аз ҳамин эффекти шампунҳои мисол олии мағозаву бозорҳо ягон фарқият надорад. ҳамаш дар сатҳи олӣ аст. мо худамон шахсан ҳамаи маҳсулоте ки дар хона истифода мебарем ҳамаш аз Фаберлик аст. хуб, дезодорант, шари киви ва спреи. Бинед, шари киви дар мағоза 30 сомону 90 дирам, спреиш 28 сомон, дар Фаберлик 19 сомону 90 дирам спреи, 16.70 чизаш шари кивиш. Собун дар мағоза 13.40, дар Фаберлик 8 сомону 80 дирам, бо 13.30. бо аз иёда собунои арзонтар ҳаст ки нархошон агар хато накунам аз 6 сомон, аз 5 сомону чанд дирам сар мешавад. хуб, анами хеле дӯстони азиз, слайдо ба анҷом расид. Аммо основнои маҳсулоте ки аввалин дараҷа дар кор буд барои шумо нишон додам ва мехостам фаҳмед ки бинед ки дар Фаберлик дар ҳақиқат ана ҳамин маҳсулотҳо чӣ хел нарх доранд ва шумо метавонед ки маҳсулотҳо барои худатон гирифта истифода баред. рақамҳои WhatsApp ҳам мондагием, барои ҳамкорӣ кардан бо мо дар WhatsApp нависед, шуморо дарши корро мефаҳмонем. ягон ҷои қинӣ надорад. шумо маҳсулота аз Фаберлик барои худатон мегиред, скидка мегиред, яъне тахфиф мегиред, аз 20 то 70% плюс туҳфа мегиред. бо плюс агар дигар одаморо даъват кунед дар командатон, аз ҳисоби обши хариди тамоми командатон ширкат барои шумо мукофотпулӣ медиҳад. маълумоти бештар дар WhatsApp дода мешавад. саломату сарбаланд бошед, ба канали мо омода шавед, фикрҳои худро дар комментария нависед ва ҳатман видеоро лайк мода ба дӯстону наздиконатон равон кунед. то дидор.